Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Амрико турнири Bellator 288 баргузор гардид, ки дар он амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедов бо чемпиони вазни сабуки ин ташкилот Патрик Фрейра барои камарбанди вазни сабуки ташкилоти Bellator муҳориба гузаронд ва дар ин навор мо абзори ин муҳориба ва реаксияи Ҳабиб Нурмагомедовро пешкаши шумо мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонед ки ба ки муроҷиат кунед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда, ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занед. Хотиррасон мекунем ки Усман Нурмагомедов аз ҳама хурдтарин Нурмагомедовҳо буда 24 сол дорад. Рақиби ӯ Патрик Питбул Ферейра бошад, ҷангвари хеле пуртаҷриба буда аз Усман тақрибан 10 сол калонтар аст, аммо дар қаду қомат Усман бартарии калон дорад. Якум раунд оғоз шуд ва чемпион ба пеш рафт, аммо бе зарба фишор мекард. Усман бошад дуюм рақам кор карда аз дистансия зарба мезад. Дар якум раунд чемпион қариб ки ягон зарба зада натавонист, чунки Усман намегузошт ки дистансия наздик шавад. Ачхеле ки ҳамаи мо медонем Питбул танҳо дар дистансия наздик шанси хуб дошт. Ҳамин гуна якум раундро Усман Нурмагомедов гирифт. Дуюм раунд оғоз шуд ва боз ҳамин гуна чемпион якум рақам кор мекард, аммо без зарба, а Усман боша аз дистансия истода зарбаҳои худро ба ҳадаф мерасонд. Дар мобайни дуюм раунд чемпион фаромӯш кард ки зидди ӯ Усман Нурмагомедов истодааст ва дарҳол Усман ӯро ба замин афтонд ва ба чемпион хотиррасон кард ки ӯ гӯштинги хуб дорад. Усман то охири дуюм раунд чемпионро дар замин идора карда ба ӯ зарбаҳои хеле вазнин мезад ва дар охири раунд ҳатто қариб буд ки довар муҳорибаро манъ кунад. Аммо чемпионо зангулаи ба анҷом расидани раунд наҷот дод ва Нурмагомедов дуюм раундро бо бартарии хеле калон гирифт. Сеюм ва чорум раунд тақрибан як гуна гузаштанд. Усман аз дистансия истода бо пойҳои худ зарба мезад ва намегузошт ки чемпион ба ӯ наздик шавад. Ҳамин гуна сеюм ва чорум раундро низ Усман Нурмагомедов гирифт. Панҷум раунд оғоз шуд ва ба чемпион аз кунҷи ӯ гуфтанд ки 4 раундро аз даст дод ва барои ғолиб шудан танҳо 5 дақиқа дорад. Барои ҳамин аз оғози раунд чемпион дарҳол ба Усман ҳамла кард ва якчанд зарбаҳои хуби худро ба ҳадаф расонд. Аммо Усман дарҳол ӯро ба замин афтонд ва то охири раунд ӯро идора кард. Дар охирон сонияҳои раунд чемпион тавонист ки аз таги Усман бархезад, аммо ин чиз ба ӯ ягон бартарӣ надод ва раунд ба анҷом расид. Дар натиҷа Усман Нурмагомедов бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 16-0 кард ва чемпиони нави Bellator дар вазни сабук шуд. мо Усман Нурмагомедов даста ва мухлисони ӯро табрик мекунем. Хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов бояд ки дар кунҷи Усман меистод, аммо ӯ визаи амрикоии худро сари вақт гирифта натавонист. Барои ҳамин имрӯз дар кунҷи Усман набуд. Лекин дарҳол баъди ғалаба Ҳабиб ба Усман бо тариқи видео занг зада амакбачаи худро табрик кард. дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавем ва оиди ин муҳориба фикр ақидаҳои худтона дар комментария нависен. То боздид хонаводу сарбаланд бошен.